бори аввал дар доираи нақшачорабиниҳои фарҳангӣ таҷлили Иди Меҳргон дар Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ҳамчун рамзи гиромидош аз таъриху фарҳанги ҳазорсолаи миллати тоҷик бо шукӯҳи хоса баргузор гардид. Меҳргон ҳамасола дар саросари ҷумҳурӣ таҷлил гардида мисли ҷашнҳои таърихии Наврӯз, Сада, Тиргон ва ғайраҳо аз қадимтарин идҳои миллии мардуми ориёинажод маҳсуб мешавад. Меҳргон ҳамчун иди меҳру муҳаббат, дӯстию рафоқати одамон ба якдигар, накӯкорӣ, тантанаи ранҷи кашидаи барзгарон аст, ки ниёкони мо баъди ҷамъоварии ҳосил таҷлил мекарданд. ин ҷашн рӯзи 16 меҳр, ки онро рӯзи меҳр меноманд, баргузор мегардад. дар сарчашмаҳои таърихӣ бо номи Митракона ё Митра зикр шудааст ва таърихи 4000 сола дорад, зикр намуд зимни баромади худ роҳбарияти донишгоҳ. ҳамзамон дар ин рӯз ба як қатор аз устодон ҷиҳати нишондодҳои баланди меҳнатӣ дар самти таълиму тарбия, корҳои илмию педагогӣ, саҳми мушаххас дар маъракаву чорабиниҳои ҳизбӣ бо нишони аълочии маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, ифтихорномаи Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, ифтихорнома ва сипосномаи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон сарфароз ва қадрдонӣ шуданд. бо шарофати истиқлоли давлатӣ бо ташаббуси бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон на танҳо иду ҷашнҳои миллӣ, балки маросимҳои мухталифи мардумӣ аз нав эҳё гардид ва барои дар сатҳи баланд доир кардани онҳо шароит фароҳам омад.